бояд гуфт ки дар даврони истиқлолият дар шаҳри ҳисор бунёду аз навсозии чандин иншооти зидди дорои таъиноти гуногун хеле афзудааст ки бо ба истифода додани онҳо дар ин гӯшаи кишвар сокинони зиёд бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин буда ва дар ин замина сатҳи зиндагии мардум баланд гардидааст. бахшда ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати шаҳраки ҳисори шаҳри ҳисор зиёда аз 40 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз майдончаҳои варзишӣ, дӯконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ҳафти кушодашавии иншооти мазкур намодагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти маҳаллӣ иштирок намуда ҳамаи ободкориву созандагиро самараи ваҳдати миллӣ ва натиҷаи сулҳу суботи кишвар арзёбӣ карданд. 42 иншоотҳои ҷашнӣ аз тарафи соҳибкорони бо нангу номус ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз сохтмони иншоотҳо идома доранд. дар ҷамоати шаҳраки ҳисор дар соли 2018 8 иншоотҳои ҷашнӣ сохта ба истифода дода шуд. аз он ҷумла сохта ба истифода додани 2 майдончаи варзишии футбол, сохта ба истифода додани маркази хизматрасонӣ, сохта ба истифода додани як адад хонаи баланднӯшона дар ошонаи якум бо ташкили цехи дӯзандагӣ, кошонаи ҳусн, сохта ба истифода додани пули одамгузар дар болои канали Калони Ҳисор дар маҳаллаи Пахтаобод, сохта ба истифода додани корхонаи коркарди пахта дар маҳаллаи Пахтаобод. дар тобеи ҷамоати шаҳраки ҳисори шаҳри ҳисор саҳми соҳибкорон низ дар бунёди иншооти дорои таъиноти гуногун назаррас арзёбӣ мешавад. аз шумораи иншооти бунёдшаванда 30 тои онро соҳибкорони ташаббускори маҳаллӣ сохта ба истифода медиҳанд. дар соли 2019 соҳибкорони ҷамоати шаҳраки ҳисор ба нақша гирифтаанд ки 8 иншоотҳои ҷашниро низ сохта ба истифода диҳанд. аз он ҷумла 4 мағозаи масъалаҳои сохтмонӣ, 1 маркази савдо, 1 муассисаи томактабӣ барои 200 нафар, 1 бинои истиқоматии баландошиёна. дар соли 2020 бошад низ 8 иншоот ба нақша гирифта шудааст ва боқимонда иншоотҳо дар соли 2021 ба нақша гирифта шудаанд ки мо боваритон гуфта метавонем ки ин иншоотҳо бо як сарбаландӣ, бо як сифати хуб аз тарафи соҳибкорони ҷамоати шаҳраки Ҳисор сохта ба истифода дода мешаванд. дастовардҳои даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳанд ки мардуми ватандӯсту сарбаланди ин гӯшаи кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии маҳалли худ саҳмгузор бошанд.